салом ва ба барномаи мо хуш омадед. ахбори имрӯзи 22 сентябр аз студияи радиои Озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Сархати баъзе аз хабару гузоришҳои муҳими рӯз. дар шаҳри Женева, Тоҷикистон ба машваратҳои Шӯрои ҳуқуқи башарӣ Созмони Милали Муттаҳид посух дод. мо ба хусус дар робита ба сарнавишти Бузургмеҳр Ёров, бародари ӯ Ҷамшед Ёров ва Нуриддин Маҳкамов изҳори нигаронӣ мекунем. мо талаби худро такрор мекунем ки ин нафарон бояд озод шаванд. эътирозҳои бардавом дар пайи куштори марди сиҳапӯст аз тарафи пулис боиси эълони вазъи фавқулода дар шаҳри Шарлоттаи Амрико гардидааст. ва донишҷӯёни шарик дар раҳпаймоиҳои идона мехоҳанд истифодаи маршруткаҳо низ барояшон маҷонӣ шавад. агар маршрутка ва имтиёз медоданд ин беҳтар буд, хеле нағз буд, лекин ман фикр мекунам ба ягон сабаб нашуда ва тавассути маршрутка имтиёз диҳанд. ва акнун тафсири хабарҳо. дар Женева имрӯз посухи Тоҷикистон ба тавсияҳои Шӯрои ҳуқуқи башарӣ Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд. аз миёни 203 тавсия ҳукумати Тоҷикистон 70% онҳоро қабул карда, уҳдадор шудааст ки аз пайи ислоҳи ин мушкилот мешавад. намояндаи Тоҷикистон гуфт, ҳукумат аз рӯи қонунҳои ин кишвар озодиҳои шаҳрвандӣ ва инсониро таъмин ва риоя мекунад. боздоштшудаҳо ҳимоя мешаванд, матбуот ва фазои сиёсӣ дар кишвар озод аст. ҳамчунин ба қавли намояндаи Тоҷикистон ҳукумат барои мубориза бо хушунати хонаводагӣ ва таъмини ҳуқуқи маъюбон талош дорад. дар посух ба ин суханҳо бархе аз кишварҳои узви шӯро аз қазияҳои вакилони дифоъе изҳори негаронӣ карданд ки парвандаашон ангезаҳои сиёсӣ дорад. Хироман Боқазода дар ин маврид тафсилоти бештар медиҳад. ҷамшед Ҳомидов, намояндаи доимии Тоҷикистон дар Женева, гуфт ки мурофиаҳои судии аъзои ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон бо риояи қонунҳои Тоҷикистон ва муқаррароти байналмилалӣ сурат гирифт. онҳо бо вакилони дифоъ ва ҳимояи зарурӣ таъмин шуданд, гуфт. дар ҷараёни тафтиш ва муҳокимаҳои судӣ ҳеҷ нафар аз аъзои ин ҳизб аз ҷониби сохторҳои давлатӣ мавриди шиканҷа ё дигар аъмоли ғайриқонунӣ қарор нагирифтаанд. ҳукми аъзои ин ҳизб аз ҷониби Додгоҳи олии Тоҷикистон мутобиқ ба қонунгузории кишвар ва ҳам қонунҳои байналмилалӣ аз ҷониби Тоҷикистон эътироф шуда содир шуд. дар заминаи иҷозати вуруди бемамонияти кормандони Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх ба зиндонҳои Тоҷикистон, Ҳомидов гуфт, шароити зиндонҳои Тоҷикистон аз рӯи меъёрҳои ҳадди аққал фароҳам оварда шуда, дар зиндон қутии қабули шикоятҳо, гӯшаи суҳбатҳои телефонӣ ва ҳам утоқҳои навшудаи мулоқоти зиндониҳо бо хешовандонашон фароҳам оварда шудааст. ӯ инчунин гуфт, ки ин кишвар шароити кору фаъолияти озоди матбуот ва озодии баёнро таъмин кардааст. намояндаи Тоҷикистон гуфт, ки дар ин кишвар адвокатҳо озодона фаъолият мекунанд. дар вокуниш ба гузориши намояндаи Тоҷикистон, аксар кишварҳои узви Шӯрои ҳуқуқи башар, ки дар ҷаласаи моҳимаи соли ҷорӣ ба ин кишвар дар амри ислоҳ ва ё ҳалли масоили муайяни марбут ба ҳуқуқи башар машваратҳо дода буданд, вокуниш карданд. дар аксар суханрониҳо аз талошҳои Тоҷикистон дар амри ислоҳи вазъи ҳуқуқи башар ва омодагиаш ба пазириши интиқодҳо ситоиш шуд. аз ҷумла омодагии Тоҷикистон барои ҷорӣ кардани муҷозот барои хушунати хонаводагӣ, нақзи ҳуқуқи занон, ҳимоят аз ҳуқуқи маъюбон ва ғайра ҳамчун иқдомҳои мусбат пазируфта шуд. яке аз масоили мавриди нигаронии бархе кишварҳои аъзои Шӯрои ҳуқуқи Созмони Милали Муттаҳид сарнавишти вакилони дифоъ Бузургмеҳр Ёров, Нуриддин Маҳкамов, Шӯҳрат Қудратов ва писарони Исҳоқ Табаров буд, ки ба қавли мунаққидони парвандаҳои онҳо бояд бо мурофиаҳои одилонаву шаффоф таъмин ва ҳатто билофосила озод шаванд. мо ба хусус дар робита ба сарнавишти Бузургмеҳр Ёров, бародари ӯ Ҷамшед Ёров ва Нуриддин Маҳкамов изҳори нигаронӣ мекунем. мо талаби худро такрор мекунем, ки ин нафарон бояд озод шаванд. намояндаи Human Rights Watch аз талаби 25 соли зиндон барои Бузургмеҳр Ёров изҳори нигаронӣ кард. созмони байналмилалии ҳомиёни қурбониёни хушунат аз Тоҷикистон тақозо кард, ки таҷрибаи фишор болои мухолифон, шиканҷа дар боздоштгоҳ ва маҳдуд кардани озодиҳои сиёсиро хотима диҳад. дар миёни масоили дигари мавриди нигаронии бархе мунаққидон, маҳдуд шудани озодии баён, маздудшавии шабакаҳои хабаррасони интернетӣ зери ниқоби мубориза бо терроризм, фишор болои созмонҳои шаҳрвандӣ ва дигарҳо номбар шуд. дар маҷмӯи бахши тоҷикистонии ҷаласа 1 соату 15 дақиқа идома дошт.
ҳоло рӯ меорем ба амрико. волии каролинаи шимолӣ дар шаҳри шарлоттаи айолати амрико вазъи фавқулода ҷорӣ намуд то аз идомаи хушунатҳо ҷилавгирӣ шавад. 2 рӯзи пеш дар ин шаҳр куштори як марди сиҳпӯст аз сӯи мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот боиси эътирозҳои густурда гардид. мавзӯъро соҷидаи мирзо пайгирӣ кард. 2 روز این جانب در بزرگترین شهر ایالت کارولینای شمالی برخوردهای اعتراضگران با پلیس جریان دارند. این برخوردها 20 سپتامبر بعد کشتار یک مرد سیاه‌پوست از سوی افسر پلیس آغاز یافتند. والی کارولینای شمالی در شهر شارلوت وضع فوق‌العاده اعلام کرد و گارد ملی را برای تأمین نظم و ثبات در حال آماده باش قرار داد. سلسله کشتارها در شهرهای بزرگ ایالات متحده آمریکا بحث‌های آتشین را درباره نژاد، کم‌بضاعتی و روابط با پلیس علنگه داده است. شام چهارشنبه راهپیمایی صدها نفر در مرکز شهر شارلوت با برخورد انجام گرفت که در نتیجه یک مرد جراحت جدی برداشت. پلیس شهر که به طرف اعتراضگران گاز اشک‌آور و نارنجک‌های آتش افکن پرتاب کرد میگوید که مسئولیت این جراحت بر دوش پلیس نیست. یک روز پیش از آن گرد هم‌آمدگان شاهرای محلی را بسته به طرف پلیس سنگ پرتافتند که بر اثر آن دست کم 16 افسر مجروح شد. با قول افسران پلیس 20 سپتامبر کیت اسکات ساکن 43 ساله این ایالت که مسلح بود از اجرای امر پلیس سرپیچی کرد و هدف تیر قرار گرفت. نزدیکان اسکات میگویند که در دست او نه سلاح بلکه کتاب بود. اعتراض شبیه بر ضد پلیس در شهر تولسا ایالت اوکلاهاما جریان دارد. هفته گذشته در شبکه‌های اجتماعی نوار نشر شد که در آن افسران پلیس تولسا مردی سیاه‌پوست را به قتل می‌رسانند که دستانش به نشان تسلیم بالا بودند. این کشتار و اعتراضها بحث نژاد و خشونت پلیس را به یکی از موضوعات در انتخابات پرزیدنتی ماه نوامبر تبدیل داده است. барномаро бо хабарҳо аз тоҷикистон идома медиҳем. дур мондан аз таҳсил ва надоштани илму дониши замонавӣ яке аз сабабҳои ном бурда мешавад ки ҷавононро гумроҳ мекунад ва ба доми ҳизбу ҳаракатҳои тундрав меандозад. ҷавонони ноҳияи Исфара воқеъ дар шимоли Тоҷикистон аз аввалинҳое буданд ки тӯмаи ақидаҳои ифротии гурӯҳи давлати исломӣ шуданд ва ба Сурияву Ироқ рафтанд. бар пояи оморҳои расмӣ аз миёни 40 сокини Исфара дар ҷангҳои Диш 5 нафар кушта шуданд. ҳукумати амрико дар ин минтақаи муҳофизакор мактаби навро ба истифода дод то барои ҷалби бештари кӯдакон ба таълим мусоидат кунад. гузориши муфассале аз маросими ифтитоҳи мактаб дар ноҳияи Исфара дар сайти Озодӣ қобили дарёфт аст. шаҳрдори Душанбе гуфт донишҷӯёне ки дар намоиши ҷашни истиқлолият ширкат карданд метавонанд барои як муддат аз автобусу троллейбусу ройгон истифода кунанд. аммо донишҷӯён аксаран тавассути маршруткаҳо ба дарс мераванд ва барои истифодаи чунин нави нақлиёт ҳукумати шаҳр ҳеҷ сабукӣ пешбинӣ накардааст. гузашта аз ин донишҷӯён мегӯянд барои ширкат дар тамринҳо ки 3 моҳи тобистон идома кард имтиёзҳои дигар низ ваъда шуда буд. чунучарои ин мавзӯъ дар матлаби зарангези Наврушов ва Амриддин Олимов. донишҷӯёни макотиби олӣ имсол 2 моҳи таътилро дар маршировка гузарониданд. тибқи қарори шаҳрдори Душанбе 12,000 донишҷӯе ки ба барномаҳои ҷашни истиқлолият ҷалб шуданд 9 моҳ ройгон бо троллейбус ва автобус рафту омад мекунанд. من اصلا در 112 میکرایون خودم زندگی میکنم. از آنجا یگان اتوبوس یا اینکه ترلیبوس به اینجا نمیاد. برای همین من از آنجا با 2 маршрутка یعنی با 25 و دوامش با 22 میام. اگر маршрутка و امتیاز میدادن این بهتر بود، خیلی نقص بود. لیکن من فکر میکنم با یگان سبب نشده و توسط маршрутка امتیاز دیدن. قبلا مسافرانی اصلی автобус و троллейбусҳо дар Душанбе донишҷӯён буданд. ҳоло донишҷӯён бештар ба микроавтобус ё маршруткаҳо бартарӣ медиҳанд. дер ҳаракат кардани троллейбусу автобус ва беназмӣ дар реҷаи он гуфта мешавад донишҷӯёнро аз истифодаи ин нави нақлиёт гурезондааст. масъулини муассисаи давлатии Душанбе нақлиёт хадамот расон мегӯянд далелаш на мушкил дар кори автобусу троллейбусҳо балки дар дигар чиз аст. мусофирони мо одат карда ҳастанд ки дар нақлиётҳои сабукраву истифода мебаранд ки тез раванд. фақат барои ин як ним соат аз хона барвақт баромадан дар кор.
امتیاز شهردار دوشنبه برای اشتراکچیان مرشیروفکا در حال است که از این دانشجویان در برخی از دانشگاه‌ها خواستند کورتاهایی در روز جشن به بر کردهشان را شسته و دستمال کرده برگردانند. این کورتاها با پول دانشگاه‌ها و مخصوص برای این جشن خریداری شده است. برای آمادگی به جشن استقلالیت با سفارش حکومت و قرار وزارت معارف از دانشگاه طبی تاجیکستان 5000 و از دانشگاه آموزگاری 3500 نفر جلب شدند. ما با دانشجویانی که 500 نفری که با همین برنامه تئاتری کننده 2 ماه آنها مشق کردن، ما با آنها کمک پولی در حجم 227 سومانی 2 مرتبه و راه پولی خوراک یک دفعینه و با آب البته تامین کردیم. دانشجویان میگویند نه همه وعده هایی که به آنها برای شرکت در مرشیروفکا دادند اجرا شدند. ҷонибек муродов овозхони шинохтаи тоҷик талош дорад бо оҳангҳои русӣ саҳнаҳои мусиқии кишварҳои собиқ шӯравиро тасхир кунад. ӯ аллакай як оҳанги иҷтимоиро бо забони русӣ сабт кардааст ва боварӣ дорад ки ҳаводоронашро дар берун аз тоҷикистон бештар мекунад. аммо ҳамзамон ҷонибек муродов дар суҳбат бо ҳамкоронамон гуфт ӯ ва шабнами сурайё хонандаи пуртарафдори тоҷик метавонанд интизори ҳунарнамоии якҷояи онҳо бошанд. нахуст мехостем дар бораи ҳамин тарона ва клипи наватон маълумот диҳед ки ин идеяш аз куҷо пайдо шуд ва чаро маҳз дар Украина сабт шуд? бале, хеле ки савол додед. ин иншоаллоҳ аз 23 сентябр клипи ман бо номи нибиса нашр карда мешавад дар тамоми телевизионҳои Украина. суруд бахшида мешавад ба яке аз дӯстои ман ки як сол пеш дар садама дучор шуд ба садама ва аз ҳаёт рафт. хуб ҷонибек, баъд аз ҷудоии тӯлонӣ шумо имсол чандин барномаҳои муштарак бо овозхон шабнами сурайё доштед, аз ҷумла дар Русия. бале, бо шабнамҷон мо тақрибан 6 сол буд ки дар якҷоягӣ консерт гирифта набудем ва махсус бо хоҳиши мухлисо мо як консерт дар Канада ташкил кардан, Daf Entertainment, ки дар Канада тури мо баргузор гардид ва бисёр як тури хуб буд, дар сатҳи олӣ буд, беҳтарин консертҳо буд. рости гап, дуэто мо тайёр аст, лекин ҳеҷ вақт намешавад ки ҳамун суруда хонем. вақте ки ман холӣ ҳастам, шабнам масалан банд ё дар сафар аст. вақте ман дар сафар ҳастам, шабнам масалан рӯзи холигӣ дорад. ҳеҷ вақт нест ки ҳамун сурудро ба охир расонем. лекин иншоалло худо меҳрубон аст ва рӯзҳои наздик ба фикрам сурудро сабт мекунем ва барои мухлисон нашр мегардад. шакли комили суҳбати ҷонибек муродов дар вебсайти мо ва дар саҳифаи вижаи озодӣ дар YouTube гузошта шудааст. ва дар интиҳои барнома як хабари варзишӣ ҳам дорем. рустами эмомалӣ, раиси федератсияи футболи тоҷикистон, ки ҳамзамон писари бузурги эмомалии раҳмон президенти кишвар аст, 22 сентябр дар шаҳри қурғонтепа 2 майдони бозии футболро ифтитоҳ кард. баъди кушодани майдонҳои футбол дар маҳаллаи ваҳдати ин шаҳр бозии 6 даста оғоз шуд. рустами эмомалӣ инчунин майдони дигари бозии футболро дар ноҳияи Данғара ба истифода дод ва он ҷо низ бозии футбол миёни наврасону ҷавонон шурӯъ гардид. ин майдонҳо бо кӯмаки молии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Конфедератсияи футболи Осиёӣ таъсис ёфтааст. ва гузоришу хабарҳои наву ҷолибро метавонед дар вебсайти мо, саҳифаҳои озодӣ дар Facebook, Одноклассники YouTube ва Замимаи радиои озодӣ дар телефонҳои худ пайдо кунед.